Салом алейкум, бародари бародар Мақсад, не бародар ай Данғара, не акам ай Қирғана, местни Қирғана бародар, ай Кривой ҳамсоям не. Не бародар, iPhone 15 Pro Max хари, не бародар, подарка кард iPhone 15 Pro Max Таиланди пачка пачка ина. Одамо да чӣ гуфтани ака? Чӣ хеле ами телефону? Беҳтарин телефон аст. Соз ая? Ё, зури бад аст. Харидорӣ кунед. Беҳтарин аст. Соз ая? Ина бародар кадом тон мехарид мақсад iPhone 15 Pro Max Таиланд аксия кардем, чиста меги 15 14 ҳазор сомонай, як ним ҳазори аксия кардем. Ина бародар, марҳамат, лайкҳоро бизанед. Ина пачка пачка iPhone 15 Pro Max доставкашон кардем. Не бародаро бу хая ду пур шашликам гирифтан, задам шикам сер шид. Ина бародаро пасчики хидмат хай ташкилим кардам бо ина я ташкилӣ будай. На бародаро кадомтон бихарен, ам хеле гиҷоя ташкил боша, мана файруд кунен, телефонҳоро арзон мекунем бетутон iPhone 15 Pro Max Таиланд. Не бародар, хида як ҷоя хида кай Данғара, я бародар ай Данғара омад, на iPhone 15 Pro Max Таиланд бародар я чай гирифт, я чао акам гирифт, акам ай кривоя. Ту дам ака, та ту ака 16 шам метем ака. На бародар, марҳамат, тамошо кунед, лайкҳоро бизанед, подписаться кунед. Доставка 25 шаҳр на вилоят Хатлон. Ҳозир Таиланд ҳамиш хуб ки агар айди давгилта даст навиш мекунӣ, оригинал айди давгилта уш намешава. Ина бародаро, марҳамат, ака даледам аз уш наметем. Ина бародаро, марҳамат, iPhone 15 Pro Max Таиланд аксия кардем. Сиёша гирифтем ина. Сиёша якам гирифт, якам сафед ча гирифт, ина футболкаш сафеда ина. На бародаро, марҳамат, бин. Азим да чист? Азим да та чӣ метем iPhone 16. Ина бародаро. Кадом тон на бин, бигинем бирена магазин, ака исму Қарған. Нархи даст раст. Ина бародаро, марҳамат.